سلام علیکم حسن عزیز سلامت خانم سلام شه همین دختری ارزوی من نبود لیکن امیر акаем ки гуфтам ки паронаш соҳадарона се дар дили ман мира ҷо кард доим мегуфтанд ки мотиватсия мекарданд акам ту духтур мешӣ духтури зур мешӣ ту бояд бихонӣ яке орзуи ман ва рӯзноманигорӣ гапзанида мисол мехостам ки журналист шавам лекин журналист нишдам лекин баромад кард дистам ки алҳамдулилла орзуи ман ҳамин буд орзуи кӯдакӣ баъд ана чи журналист киштагӣ нестам духтур муаллима киштагӣ лекин ино ҳамаш таъсир мерасонанд барои баромад кардан баъд бинед ҳамин бародари ман мехост ки ман духтур шавам лекин ман намехостам ҳамин элементҳои химиявиро маро маҷбур мекард ки аз ёд бояд ки нима даступор якта лекин ман амира вай кардам ки ҳамун гапи ҳамун дар майнаи сари ман буд бинед ки ман баъди 30 солагӣ фақат китобҳои тиббӣ мехондам канзи шифоя хондам алқонуни китоби ависенаро хондам чӣ қадар китобҳои ба забони арабӣ хондам дар тиб китобҳои акушерсвая гинекология мехондам келинамон хонамон келин шуда омад акушер гинеколог китобҳоеро гирифтам мехондам вай мегуфтанд ки мукоза мегуфтанд ки шумо муаллима чӣ ба китоби духтурӣ мехонед гуфтам ки ман баъд шавқовар аст баъд бинед ки ҳамун чизе ки дар майнаи сари инсон бошад ки мегӯянд ки он чӣ ки дар дег аст дар кафлез мебарояд чӣ ки дар майнаи сари ман буд омад ку яке пайдо шуд ки ман дохил шудам духтурӣ хона вақте ки инсон ғайрат дораду хоҳиш дорад ку пайдо мешавад ҳамун чӣ касб рафта хонданаш шумо ғайрат кунед хоҳиш кунед чӣ мегӯянд шавқ кунед китоба гиред хонед касе ки ба шумо бовар надорад ку шумо дар худтон бовар кунед инсон дар худаш ки бовар дошта бошад ку он корро метавонад карда ман ки дар худам ки бовар карда бошам дохил шудам вақте ки ман инҷа дохил шудам духтурӣ тоҷикҳо мегуфтанд ки шумо чӣ мекунед хонда 50 бар рафти хона шумо чӣ дар кор хоҳарам гуфт ки чӣ мекунӣ хонда ду диплом дорӣ сем диплом чӣ дар кора ҳамин хел гуфтам ман гуфтам ки ман худам мехоҳам ки хонам ёд гирам вақте ки дипломро гирифтам ҳама гуфтанд қанту назани диплом гирифтем тоҷикҳо ҳам омаданд табрик кунӣ маро хоҳарам гуфт ки дипломи духтурия гирифтен офарин шумо дипломи семтона гирифтен фаҳмиден барои вақте ки инсон дар худаш бовар дорад ку он кор аз дасташ мебиёяд шумо гапи одамо қатъиян мисол ки наравед ки бигӯяд ки наметонӣ чӣ мекунед 30 сол рафтагиам бинед маро гуфтанд ки чӣ мекунӣ рафтан лекин гапи акам дар калам буд ки ту метонӣ гапи акам фақат дар калам буд ки фирӯзахон ту метонӣ ту як духтури зур мешавӣ ки чӣ қадар одамо аз ту манфиат мегиранд ина натиҷаша дидестем ки ман ҳозир метавонам ки ба одамо манфиат биёрам метавонам ки дар кадом мавзӯе ки набошам ман дар соҳаи медитсина метавонам ки мисол ки видео кунам дар кадом соҳа ки набошад дар кадом беморие ки набошам ман метавонам ки видео кунам лекин агар аз ман тамошобинон хоҳиш кунанд ман метавонам ки дар ҳамон бемория сабабҳоша чӣ мегӯянд диагнозша маълум кунам тавобатша фармоям метавонам лекин агар шумо хоҳиш кунед бале бемориҳои кӯдаконаро ман метавонам ки ба шумо фаҳмонам тавобатша бемориҳои одамои калона бародарам доим мегуфтанд ки ту бисёр саодат зурат кала зур кор мекунад дар даруни шумо ҳам ҳастанд одамои калошон зур кор мекунанд лекин ҳамонро ман барои инсонҳо бояд ки мотиватсия кунем бояд ки ҳамонро гӯем ки ту метонӣ ҷавонҳои муҳтарам шумо метонед шумо ҳамаи кор аз дастон меояд ба он шарте агар хоҳеду ба он шарте ки ба худатон боварӣ дошта бошеду ба он шарте ки шавқу ҳавасатонро дар худтон барқарор кунед фаҳмидед шумо метавонед аз дасти шумо ҳамаи кор меояд ҳамаи маълумот чӣ гуна касбе ки хоҳед метавонед гирен аз худ кунед ба он шарте ки ба худатон бовар кунед касе гапи дигаре нагиред аст ки дар байни шумо дар атрофи шумо одамое ҳастанд ки чӣ мекунӣ хонда гапиҳоро гӯш накунед худтонро бовар кунед гапи худтонро гӯш кунед мегӯянд имрӯз то ку дилтонро гӯш кунед ки чӣ мегӯяд дуюмаш ки шавқу ҳавасатонро худтон зинда кунед дар худтон фаҳмидед сеюмаш ки интихоб кунед ҳамон касбро равед хонед бале меён ку майдон аз далер аст ман вақте ки дипломро гирифтам ки дипломро дастам бардоштам ҳамин хел бардошта ҳамин хел дар коридор дар чӣ мегӯянд дар ҳамун зали калон ҳамин хел бардошта нишон додам ба одамо ки вай кунед бинед ки ман дар 30 сол дипломро гирифтам ҳамкурсон духтаракоёш омадан ҳамин хел дипломро гирифтан рафтан ман дипломро ҳамин хел дасти директор гирифтаму то рафта дар ҷоям истодам ҳамин хел бардошта ана ҳамин хел одамо нишон дода рафтам ки ман ана ҳамин орзуямро амалӣ кардам гуфтам фаҳмидед шумо ҳамеша чӣ коре ки мекунед ку ҳамин хел гӯед ки ман ҳамин корро метавонам гӯед дар худтон ҳамин қасд кунед ки ҳамин корро ман аз ҳадаф мебароям ҳамин ҳунарро ман метавонам кард дар худтон бовар дошта бошед вақте инсон дар худаш бовар надошта бошад ку ӯро ҳар кас метавонад ки айрах занад фаҳмидед вақте ки шумо дар худтон бовар дошта бошед ку метавонед ман вақте якум боре ки вақти хориҷа рафтам идидам маро гуфтанд ки чӣ мекунӣ мери хонданӣ баъд як сол омадам гуфтанд дигар намери гуфтам не барое ки дар худам ки боварӣ доштам рафтам хондам дипломро гирифтам омадам дар Тоҷикистонам ки дар худам боварӣ доштам дохил шудам дипломи сурх гирифтам Тоҷикистонда забонҳои арабӣ англисию немисӣ
дар Россияам соли аввал мада душвор буд, қиин буд, лексияро дарёб намекардам нависанда. Лекин димкурсӣ мада осон шуд. Дар ояти Қуръон омадагист дустури Аллом нашавед, пас аз ҳар душворӣ сабукӣ меояд. Дохил шавед, илтимос дохил шавед, душворие дар аввал душворие ҳис мекунед, душвор аст, хонан қиин аст. Душворие сабр кунед. Аллоҳ таоло бо сабркунандагон дар 90 ҷои Қуръон омадагист дар бораи сабр. Ҳамин сабр кунед. ки метавонам, асаби тонам хеле метавонам, ҳамин хонда метавонам, ахуд кардам, ҳамин қасд худтон монед ки якум душвориам қапиен ки сабр кунед. Якум курс, дим курси аллакай уже раҳ доҳӣ мешава. Бале, ҳамин кӯдак меафта мехеза раҳ мегара, меафта мехеза раҳ мегара. Мехаста ҳамун одами калон ҳамин хела, якум бор меафтен, мехезен, пеш мерен, меафтен, мехезен, пеш мерен, меафтен, мехезен, пеш. Ҳеҷ кас шумо пеш небарад. Шумо худтон бояд худтона пеш баред. Шумо худтон бояд ки қадам занед ба пеш, ба ҳаракат. Мегем ки Тоҷикистон ба пеш хел бо соҳиб маълумотӣ ба пеш. Ҳамин хел ба калаи холӣ пеш бурда наметавонем. Мо дар куҷое ки набошем ки бо саводу бо илм бо ҳамон одам қатъи мо гап зада метавонем. Фаҳмидед? Савод қатъи. аммо хезина ба пеш ҳаракат кунед, душвориёро сабр кунед, маълумота гиред, дипломаи ранги бигиред, дар хода одамон нишон диҳед ки ин ҳама диплома гирифтам, дар болои сартон бардоред, да одамон вай кунед. хоб? Зинда саломат ва хонава сарбаланд бошед.